истарафшаниён имрӯзу дирӯзи Саид Юнус Бурҳоновро хуб медонанд. бобои Саид Юнус Бурҳон дар замони душвор, қаҳтию гуруснагӣ ки мардум нони хӯрдан надошт, вазифаи мудири анборро иҷро менамуд. ба иқтизои нафси бад гандум медуздад ва ба хотири рӯпӯш кардани афъоли ноҷо анборро оташ мезанад. барои ин амал ӯро ҳабс ва ба муҳлати 10 сол ба Сибир бадарға месозад. мева аз дарахт дур намеафтад. падари Саид Юнус Аббос низ миёни мардуми Истарафшан бо асбдуздӣ шӯҳрат дорад. агар дар Истарафшан пурсед ки падари Саид Юнус кист, ҳама бо як овоз мегӯянд: Аббоси асбдузд. падар чӣ гуна, писар намуна, мегӯяд мақоли мардум.